салом алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Авто Душанбе. Дар навори имрӯзаи мо якчанд намуд мошинҳои фурӯшие мебошад ки бо хоси дили шумост. Касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. Пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. агар ҳамин навори имрӯзаи мо 200 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаши шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиатонро танҳо дар ин рақамҳо дар ватсап ё ин ки имо раон карда метавонед. воқеъ дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Яке мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6000 объёми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ коробка педаша автомат дар инҷо соҳиб мошин футаст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. тонировкаи яксола 4 баллон нав, хадаҳои навкадагӣ, гази евро 4 документ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Кӯлоб. нархи мошин 77000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 537000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 800 00 70 30. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дае мошини фурӯшии мо Opel Astra G мебошад ки соли барори 6002 объёми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш механика дар инҷо соҳиби мошин футаст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. такси задагӣ нест. гази евро 4 баллон нав, аккумулятор нав, ҳуҷҷатош яксола, мотори 1.6 простои. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 55000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 384000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 20 02 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сее мошини фурӯшии мо Mercedes Benz бошад ки соли барори 6997 объёми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, кондитсионер надорад. тамом харидори конкретни занг занад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 300000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 11 68 82. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии мои Opel Vectra B мебошад ки соли барори 6001 объёми мотор 1.8 сӯзишвориш бензин газ коробка педашаш механика дар инҷо соҳиби мошин футаст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин беҳтарин мошинае. кожни салонае, документош навае. мошин ягон камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 48000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 335000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 11 11 99. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии мои ВАЗ 2115 мебошад ки соли барори 6005 объёми мотор 1.6 сӯзишвориш бензин газ коробка педачаш механика дар инҷо соҳиби мошин футаст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 20000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 139000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 31 85 80. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии мо Opel Zafira мебошад ки соли барори 6007 объёми мотор 1.9 сӯзишвориш дизел коробка педашаш механика дар инҷо соҳиби мошин футаст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. тонировка документ 10 моҳае. мошин ягон камбудӣ надорад. экономични дизел мотор 1.9. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 67000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 468000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 987 98 77 20. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии мо Audi A8 мебошад ки соли барори 6008 объёми мотор 6 сӯзишвориш бензин коробка педачаш автомат дар инҷо соҳиби мошин футаст. Audi Quattro A8 LV12 12 силиндра объём 6 алиш мешавад. вариантҳоро пешниҳод кунед. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 120000 сомонӣ ба рубли ҳозира гардонем 837000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 550 01 88 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
8 мошини фурӯши мои Toyota Corolla мебошад ки соли бароришаш 2010, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин фута аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин ягон камбудӣ надорад. Полни фули фулай, вагонаи американкаи тозаҳай қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе. Нархи мошин 110 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 768 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 94 77 33 33. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 9 мошини фурӯши мо Opel Astra F бошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика дар ҳамҷосои мошин фута аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пусидагӣ задагӣ надорад. як обменам дорад, кондитсионерам дорад. мошин бе камбудӣ қарор дорад. ин мошин дар Панҷакент. нархи мошин 40 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 279 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 17 14 71. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 10 мошини фурӯши мои Deo Nexi мебошад ки соли бароришаш 1996, объёми мотори 1.6, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика дар ҳамҷосои мошин фута аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотор Opel, коробка Opel, системаи тормузу Opel, 6 моҳ ҳуҷҷат дорад. печкаш гарени бадай қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 18 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 129 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 902 10 78 88. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1997, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин фута аст. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. камтар бараш хирошидагӣ. тамом мошин дар Восе мебошад. харидори аниқ занг занед. қарор дорад. ин мошин дар ноҳияи Восе. нархи мошин 23 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 160 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 82 86 72. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯши мо Mercedes-Benz E-Class бошад ки соли бароришаш 2004, объёми мотор 2, сӯзиш вориш бензин, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин фута аст. срочно мошини фурӯшӣ. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин бе камбудӣ, ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 67 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 468 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 74 35 35. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯши мо Opel Astra H мебошад ки соли бароришаш 2006, объёми мотори 1.9, сӯзиш вориш дизел, коробка пеҳдашаш механика дар ҳамҷосои мошин фута аст. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин беҳтарин мошина, ягон ҷои задагӣ надорад. мошин ягон камбудӣ надорад. карочи қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Хуҷанд. нархи мошин 56 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 391 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 917 76 01 07. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯши мо BMW 3 Series бошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш механика дар ҳамҷосои мошин фута аст. мошин дар состоянии беҳтарин қарор дорад. мошин ҷои задагӣ, пусидагӣ, харошидагӣ, варидкардагӣ надорад. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 38 000 сомонӣ ба рубли озира гардонем 265 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 551 47 27 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯши мо Opel Vectra B мебошад ки соли бароришаш 1999, объёми мотори 1.8, сӯзиш вориш бензин газ, коробка пеҳдашаш автомат дар ҳамҷосои мошин фута аст. Opel дути объёмни солаш 99 сол, 6 моҳагӣ, задагӣ, пусидагӣ, пешқафон надорад. мотори 1.8 16. қарор дорад. ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 37 500 сомонӣ ба рубли озира гардонем 262 000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 908 90 82 42. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.
16 мошини фурӯши моҳи Тико мебошад, ки соли бароришаш 1997, объем мотори 1.1, сӯзишвориш бензин, газ, коробка передачаи механика дар ҳамҷосои мошин гуфтааст. Мошин состоянии нишсоза, харидори камкунини боша бо муомила дорад. Мошина беҳтарин кадабровардагиаш савдо мешавад. Дар пеши мошин қарор дорад. Ин мошин дар шаҳри Душанбе нархи мошин 15 000 сомонӣ, ба рублиозира гардонем 105 000 рубл мешавад. Телефонҳо барои тамос 931 12 46 57. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.